сози ҷинҷи саломатият хубай. Ҳамин сурата роил кардам, ҳамин модар қатъи ҳамин ду кӯдак дар адели номери яки митиши. И занак бечора ақлша гум кардай, ягон чира намедона, памятиш даёдаш нест, ҳеҷ кара намешноса, ҳеҷ кара намедона, кӯдакоро намешноса. милисо адел овардиянаш и кӯдакоро мепурсанд, ки кӯдакоро беақл намефаҳманд, мега намефаҳманд. ҳамин занак фақат ҳамин қа гуфтае, ки шум номи шавҳараш Мирзо будай. Так, баъд ин кӯдако дар куҷои сиделка кор мекардай. Чида мисланд ку пастари хонавода оному одамои кампир бабушкаро нигоҳ мекунанд ку. Халаси гап ҳамира распространӣ ки намо бачаҳои шинос блогеро бошанд, агар распространӣ ки ҳамира ёрдам ки бениҳоят савоб мешавад. бовар ки ҳамин кӯдако дар адел чӣ хела охи хубай ганда алҳамдулилла мизанад ки ҳамин худаш мусалмонаи сатр кардагӣ бовар ки мебинӣ одам дилиш вайрон мешавад. салому алайкум бародарои азиз. мо дар хона иштагӣ будем ки дар ватсапмон ҳамин омад ки илтимос кардан ки ҳамира паҳм кунед. ин айдаши мо меояд, мо ба ҷони дил қабул дорем. ина касоне ки ҳамин занака мешиносанд, ҳамин модарра мешиносанд, ё хештаборша мешиносанд, ё ҳамсояшонанд. хайна мақсад бафаҳмед ки дар куҷо будай. адели митиши кимчи як хайхтон бо ина шинидед. боқи сарбаланду хонобод бошед.